Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмм байни чорум рақами рейтинг Марлон Вера ва панҷум рақами рейтинг Кори Сендхаген рӯзи 18 феврал дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда се-чор калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Шаби гузашта чемпиони пешинаи Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов ба чемпиони ҳозираи Eagle FC дар вазни миёна Даурен Ермеков ҷавоби сахт дод. Фаридун дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: Ассалому алайкум ба ҳама. Дар директ бисёр савол медиҳанд, ки акнун дар куҷо баромад мекунӣ. Пешниҳодҳо зиёданд, ҳозир омӯхта истодаем. Аммо ман бо ин шахси дурӯя кори нотамом дорам. Хеле сахт чеҳраи ӯро шикастан мехоҳам. Баъди барҳам хӯрдани муҳориба суханҳои Давренро шунидам ва ба худ фикр карда гуфтам, ки шахси бад набудааст. Аммо баъди як ҳафта пости ӯро дида фаҳмидам, ки ӯ боз як дурӯяи дигар аст. Мутаассифона ва хушбахтона барои ӯ лигаи Eagle FC шартномаро қатъ кард ва ин муҳорибаро дар лига намебинем. Аммо ба ҳар ҳол, агар ки шумо ин чемпиони қалбакиро бе ягон шартнома диҳен, пас ман тайёрам, ки бо шодӣ ҳатто бе пул зидди ӯ муҳориба гузаронам. Агар ҳатто дар лига нашава, пас ман тайёрам, ки ба зали ту биём ва дар он ҷо ин саволро маҳкам кунем. Дар Қазоқистон, дар Грозний ё ин ки дар Москва фарқ надора, навиштааст Одилов. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мо дар наворҳои гузашта гуфта будем, онҳо бояд ки муҳориба гузаронанд ва бояд ки дар ин қувваозмоии худ нуқта гузоранд, чунки чунин гапу корҳо бисёр мешавад. Ва чӣ гуна ки мебинем, Фаридун Одилов барои чунин муҳориба омода аст, аммо Даврен омода ҳаст ё не, фикр мекунем, ки ба наздикӣ мо ин чизро мефаҳмем. Шаби гузашта дар турнири ACA 150 Аъзам Ғафоров рақиби худ Азамат Пушуковро ба нокаут равон карда ғалабаи хеле дурахшон ба даст овард ва баъди муҳориба ӯ миннатдории худро ба ҳамаи мухлисонаш ва шахсоне, ки ӯро дастгирӣ карданд, расонд. Ва ҳамчунин Аъзам ба ҳамдаста, рақиби пешина ва чемпиони вазни худ Имран Букуев муроҷиат карда гуфт, ки ба ӯ саломатӣ хоҳон аст. Ва боз Ғафоров ба президенти клуби Аҳмад Абузайд Висмурадов муроҷиат карда гуфт, ки бояд боз ба ӯ Мерседес тӯҳфа кунанд. Ва дӯстон, бояд қайд кард, ки Аъзам Ғафоров клуби Аҳмадро муаррифӣ мекунад ва чӣ гуна ки ҳамаи мо шумо медонем, ин клуб ба ҷанговарони худ тӯҳфаҳои қиматбаҳо тӯҳфа мекунанд ва ба Аъзам Ғафоров низ аллакай як маротиба Мерседес тӯҳфа карда буданд ва умедвор мешавем, ки боз ба ӯ ягон тӯҳфаи қиматбаҳо медиҳанд ё ин ки ҳадди ақал 50 000 доллар бонус барои беҳтарин нокаути турнир медиҳанд, чунки дар вазни 57 килограмм рақибро ба нокаут равон кардан хеле душвор аст. Аммо ба ин нигоҳ нокарда, Аъзам рақиби худро ба нокаути хеле вазнин равон кард ва дар турнири ACA 150 нокаути Аъзам ягона нокауте буд, ки бо як зарба рақиб афтид, ва ман фикр мекунам, ки ӯ албатта ки сазовори бонус аст. Шаби гузашта ташкилоти UFC ҷамъбасти сол гузарониданд ва беҳтарин муҳорибаҳо ва беҳтарин ҷанговарони худро интихоб карданд. Ва ҳамин гуна ҷанговари сол Алекс Перейра шуд. Аз байни занҳо бошад, ҷанговари сол Вейли Жанг шуд. Муҳорибаи сол муҳорибаи Иржи Прохаска ва Гловер Тейшейра шуд. Нокаути сол нокаути Леон Эдвардс дар муҳориба зидди Камару Усман ва сабмишени сол ин сабмишени Чарлз Оливера дар муҳориба зидди Ҷастин Геҷи шуд. Ва дӯстон, дар он ҷо боз бисёр ҷоизаҳои дигар буданд, аммо мо ба шумо аз ҳама муҳимтарҳояшро гуфтем. Дар ҳамин ҷо, дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.